тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба Наврӯзи Аҷам имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон бо маром идома дорад ва мардуми бо фарҳангу соҳибҷашни миллати тоҷик Наврӯзи Аҷамро бо расму оини аҷдодӣ ҷашн гирифта истодаанд. Донишҷӯёну омӯзгорони муассисаи давлатии литсеи касбии техникии ноҳияи шаҳри Нав баробари дигар сокинони мамлакат ки имрӯзҳо тантанаҳои ҷашни Наврӯзӣ доранд, ин ҷашни аҷдодиро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ороиши нақшу нигори dastoни моҳири донишҷӯёни инҷо пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми Наврӯзӣ карда шуд. ҳамзамон аз ҷониби донишҷӯёну омӯзгорон бо намоиши як барномаи рангин истиқболи Наврӯзро ки ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор инъикос намуданд. барои ҷашнгирии ин иди бошкӯҳ тамоми мардуми ориёӣ аз кӯю гузар сар карда то ошхонаву дегдонҳои худ тозаю озода намуда Наврӯзи Аҷамро бо шукӯҳу шаҳомат ҷашн мегиранд. имрӯз бахшида ба ин иди бошкӯҳ хонандагони литсеи мо ҳам бо рамзҳои ҳафтсину ҳафтшин дастурхони наврӯзӣ оростанд. ҷашни Наврӯз ки имрӯзҳо дар диёри бииштосои мо таҷлил мегардад, васлгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои воллои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллӣ ҳамон мебошад. шукӯҳи Наврӯзӣ дар ҳар гӯшаву канори ватан мардумро бо ҳам оварда бо шодиву нишоти беандоза таҷлил мегардад. эй духтарони зебо, Наврӯзатон муборак. эй ошиқони шайдо, Наврӯзатон муборак. андӯҳгар дарояд ногаҳ, сидар биронӣ бо меҳру бо садоқат, Наврӯзатон муборак. баҳор омад ба дил Наврӯз омад, аҷаб як лаҳзаи диррӯз омад. туро хӯрам бидидам дар баҳорон, ба дил ишқи ту оламсӯз омад. баҳоро рӯи гулрангат муборак, ба тори мӯ оҳангат муборак. мани дил дода пазмуни ту будам, чумони нақши аржангат муборак. ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни Наврӯзи хуҷастапай дар ин ҷо бо иттифоқи донишҷӯёну омӯзгорон то дергоҳ давом кард.